нашри навбатии барномаи ахбори радиои Тоҷикистонро бо фарогирии чанде аз хабарҳои рӯз пешниҳоди шумо мекунем. Дуруд дӯстони азиз. дар маҷлиси навбатии ҳукумати мамлакат раиси ноҳияи шаҳри Туз Ғафур Ҷабурӣ ҳисобот доданд. таъкид гардид ки ноҳияи шаҳри Туз субвенсионӣ буда ҳар сол зиёда аз 20 миллион сомонӣ маблағҳо аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ ба буҷети маҳаллӣ ворид мегарданд. дар 6 моҳи аввали соли 2022 нақшаи буҷет бо дар назардошти андози иҷтимоӣ ва буҷети маҳаллӣ 28 миллиону 669 ҳазору 500 сомонӣ иҷро шуд ки 103.6% нақшаи аввалро ташкил менамояд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Туз супориш доданд ки фаъолиятро оид ба таъмини рушди устувори соҳаҳои мухталифи иқтисодиёти ноҳия пурзур намоянд, оид ба ислоҳи камбудиҳо, норасоиҳои ҷойдошта ва дар маҷмӯъ ба масъалаи беҳдошти сатҳи зиндагии сокинони ноҳия таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намоянд. сарвари давлат ба раиси ноҳияи шаҳри Туз барои ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта 4 моҳ муҳлат доданд. бо дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 1000 тонна орди гандумро ба Афғонистон ирсол намуд. дар ин бора агентии миллии иттилоъотии Тоҷикистон Ховар хабар додааст. ҳамзамон хабаргузории Регнум иттилоъ дод ки кӯмаки башардӯстона аз ҷониби Тоҷикистон тавассути барномаи озуқавории ҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид расонида шудааст. дар ҳамин ҳол барномаи озуқавории ҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид хабар дод ки кӯмаки башардӯстона ба зиёда аз 120 ҳазор шахсони эҳтиёҷманди Афғонистон тақсим гардид. ёдвор мешавем ки Тоҷикистон ҳамеша хостори пешрафт ва беҳ гардидани сатҳи некуаҳолии мардуми Афғонистон мебошад. бо гузашти беш аз 10 рӯз аз муноқишаи марзӣ ва ҳуҷуми таҷовузкоронаи низомиёни Қирғизистон ба минтақаҳои назди сарҳадии Тоҷикистон аллакай корҳои бартарафсозӣ идома дошта, сокинон ба ҳаёти муқаррарӣ баргашта истодаанд. бо дастури пешвои миллат садҳо тонна маводҳои хӯрокворӣ ва маҳсулоти сохтмонӣ дастраси сокинон гардида истодааст. пас аз чанд рӯзи задухӯрдҳои мусаллаҳона ҳамкорамон Раҳматуллои Одина ба минтақаҳои назди марзӣ сафар намуд ва аз иншоотҳои харобгардида дидан кард. дар суҳбат бо ҳамкори мо чанде аз сокинони зарардида бо қаноатмандӣ зикр намуданд ки роҳбарияти олии мамлакат ва мақомоти маҳаллӣ дастгирии худро ҷиҳати бартарафсозии зарарҳои расида расонида истодаанд. ҳамин давлат ба раҳмат ки ҳам қил ғамхӯр кард мо ба мана ёрдам дод остодааст. ин ба ҷуда мо ташаккур мегӯем ҳамин ташкилотҳо ва ташкилотчиҳо ва ҳамин ҳамхел давлат дорем давлатамон ба президентамон ва мо ташаккур ва раҳмат мегӯем ки халқи ғамаша хӯрда даро ёрдама расонда. ҳамзамон ҳамкорамон Раҳматуллои Одина аз минтақаҳои зарардида дар такя ба маълумоти масъулини мақомоти маҳаллӣ хабар доданд ки ҳоло дар баробари мақомот инчунин соҳибкорони ватандӯст низ кӯмакҳои худро ба сокинон расонида истодаанд. субҳи имрӯз дар Афғонистон як ҳамлаи маргталабона ба як маркази омӯзишии Кобул сурат гирифт ки дар натиҷа 19 нафар ба ҳалокат расида, 30 нафари дигар захмӣ гардиданд. ба иттилои расонаҳои маҳаллӣ инфиҷор дар минтақаи дашти Барчӣ воқеъ дар ғарби Кобул ки дар он ақалиятҳои ҷамъияти ҳазора зиндагӣ мекунанд рух додааст. таркиш замоне рух додааст ки донишҷӯён ба имтиҳон омодагӣ медиданд. як сол пеш дар як ҳамлаи интиҳорӣ ба як маркази тамринӣ дар ҳамин минтақа 24 нафар ба ҳалокат расида буд ки масъулияти ин ҳамларо гурӯҳи Доиш ба уҳда гирифта буд. рӯзи панҷшанбе эътирозҳо дар чанд шаҳри Эрон аз нав сар заданд ки тибқи иттилои Reuters дар пайи он 83 нафар ба ҳалокат расид. гуфта мешавад ки ин тазоҳуроти эътирозӣ дар Эрон аз соли 2019 инҷониб бузургтарин иқдоми эътирозӣ маҳсуб мешавад. эътирозҳо дар пайи хабари марги духтари 22 сола ки аз сӯи полис боздошт гардида буд
ба миён омаданд. маҳсо аминӣ аз шаҳри Сакез дар ин моҳ дар Теҳрон барои либоси номуносиб доштанаш боздошт гардид ва дар ин ҳангом ба ҳалокат расид, ки ин ҳолат мавҷи эътирозҳоро ба бор овард. бо пешниҳоди ҳамин чанд матлаб мерасем ба анҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. хушрӯз бошед.